Алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, яхти лайка мезанем, подписаться фаромӯш накунем, бародаро. Бародаро, пайи фурӯшӣ, нархашам договорной, телефон кунитон. Ин Чилгазинда, ин пайи хушрӯгиши бентон. Ин дига ҷоҳо дӯл задагӣ, санг задагӣ буд, фақат калтак буд. Ин ҳамаш баргаша набентон, хушрӯгиша, баргаша хушрӯгиша бинам, банда пая хушрӯгиша бентон, бародаро. Харидори аниқ бошад, мана мо ҳамин 1,5 сом мегӯем. Мана, харидор аниқ бошон, битон метиҳем. Паёи хушро, бародарҷоно, суратши бен, хушрӯгиша. Ин ҳамаш алаф, ин калтаки ғафс не, борик маҳин, ин ниҳоят зӯр. Я намедонам, 1000 бамми, 1,5 ҳазор бамми, ҳай чақе ки қоида ёфта метиҳем. Ман 988 47 00 28 рафташ ки пая бандаш калон калон кара бастагӣ, бандаш ин байни ин худамо гуфта бастагӣ, зоид карагӣ. Харидор аниқ бошта, мана телефон кунтон. Адрес Чилгазинда, беркити сеёманда. Номери телефони экран мепартон, бародарҷону. Марҳамат, ин якти лайка зантон шу. Миннатдор барои дастгирӣ, раҳмат.